ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи қадамшои соев. барои пешрафти шабака дар шабака обуна шуда ва лайк гузоред. фикри худро дар зери навор ҳатман. пешравии шабака аз шумо вобастагӣ дорад. инак мехоҳам як қиссаро, як саргузаштиро пешкаши шумо гардонам ки аз нақли шунавандаи қиссаҳои зиндагӣ ки ба доми фиреби духтараке гирифтор шуда ба ин ҳол расидааст, бо садои худаш пешкаш месозам. ман Искандар 3 сол боз дар Русия кор мекунам, вале маро депорт намуданду ба ватан баргаштам. ранҷу азобам сар шуд. падарам ба ҷону ҳолам намонда, сину солат ба ҷое расидааст, биё бо ҳамин зиндагиамон саратро ҷуфт кунем, мегуфту модарам пешрашро тақвим дода мепурсид ки ягон духтари таги чашмкардагӣ дорам ё не. дидам ки азми пиру кампир ҷиддист. худатон медонед, касеро ки хоҳед келин кардан гиред, гуфтам. падару модарам шод шуданд. бо кулчаву қалама ба дари чандин ҳамсояи духтардорамон хостгорӣ рафтанд, вале ҷавоби рад гирифтанд. наумед нашудам. ба духтарони дигар деҳа талабгор шуданд. аммо дар ҳама ҷо аввали домодро бубинем мегуфтанд. волидонам маро зӯран сару соз карда ба хонаи арӯзшавандаҳо мебурданд. аммо ҳамин ки аз дар даромадем, як гапро мешунидем. ви сари ин бача кал будааст, не намешавад. аз келинбиниҳои падару модарам хаста шуда қарор додам ки арӯсро худам меёбам. тариқи телефон бо марҳабо ном духтаре шинос шудам. шабу рӯз гап зада хаёлан қасри бахт месохтам. мақсадамро ба ӯ гуфтам. хоҳиш кардам ки як бор ҳамдигарро аз наздик бубинем. агар ман ба ӯ писанд ояму розӣ шавад, ба хонаашон хостгор мефиристам. марҳабо дидан чӣ лозим? ман духтари зоҳирпараст нестам. калу кур бошед ҳам шумо ба ман писанд меоед, чунки сирати зебо доштаед. гӯён тақозо намуд ки ҳарчи зудтар хостгорҳоямонро ба хонаашон бифиристам. суроғаи хонаашонро пурсидам. номи маҳаллаашонро гуфта таъкид намуд ки дарвозаи сеюм хонаи падари ӯст. вақте ки ману падару модарам бо дастархони калон калони пур аз кулчаю туша ва мағзу мавиз ба маҳаллаи гуфтааш расида дарвозаи хонаи сеюмро гуфтем, зани лоғарандоме дарро кушода мақсадамонро пурсид. худамонро шинос карда барои духтарашон хостгори омаданиамонро фаҳмондем. пиразан қоҳқоҳзанон хандида гуфт, ман фарзанд надорам. чандин сол боз дар ҳамин кулбаяки вайрона тани танҳо зиндагӣ карда истодаам. марҳабои мегуфтагиатон худи ман ҳастам. аз афташ кадом духтараки шух писаратонро масхара карданӣ шуда суроғаи хонаи маро додааст. аз шарм замин накафид ки дароям. субҳ сурх шуда чӣ гуфтанамро намедонистам. ба мошин нишастем. падарам худро дошта натавониста қоҳқоҳзанон механдид. модарам ҳам рӯяшро гардонда зери лаб табассум мекард. девона шуда чандин маротиба гаштаву баргашта ба ҳамон рақаме ки мудом марҳабо аз он тараф занг мезад телефон кардам, то адаби духтари шатоҳро диҳам, вале дар ҷавоб танҳо садои гудок буду халос. дигар ба ягон духтар хостгор нарафтам. метарсидам ки сари каламро дида боз маро масхара мекунанд. ҳайрони ҳамин духтарҳоям. хушбахтӣ ба мӯи сар чӣ алоқаманд дорад? шумо чӣ мегӯед, шунавандагони азиз? магар бачаи кал ҳаққи зан гирифтан надорад? қиссаи моам ба поён расид. ин саргузаште ки пешкаши шумо гардондем ба поён расид. ҳатман фикри худтона дар зери навор нависед, лайк монед ва обуна шавед.